Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монен ва дар номерҳои боло буда 915 61 53 53 муроҷиат намоед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино Зарафшон, кӯчаи Нусратулло Маҳсун. Роҳе ки мебинем дӯстони азиз, роҳи Зарнисор аст, ана роҳи нав аст, Калцавой. Аз ин бар мешавад тарафи Зарафшон, аз ин бар бошад тарафи роҳи Ҳисор. Хонаи фурӯшӣ дар ана ҳамин бино қарор дорад. Дӯстони азиз, бинои 14 ошона хона дар 6-ум ошона қарор дорад. Ана шашум трезавояш аз ана ҳамин бар аст. Ана оша трезавояш 70 квадрат 3 дар хона. Дӯстони азиз, нархаш бошад 870 000 сомон. Боз муомила дорад. Номерҳо барои тамос 900 915 01 10 WhatsApp. Меравем ба пеши хона. Дӯстони азиз, аз пеши хона ба навор мегирем мактаби 87, масҷид, бозорчаи Зарафшон. Аз ин бар ҳамаи чи дар назди ана ҳамин бино ҳаст. Дӯстони азиз, меравем ба сӯи падез. خب دوستان عزیز، انا با پیش وادور پیش پادز خونه یعنی اومدیم. نگاه کنیم بینوی کالون است یک خط. دیدیم انا همین سری گردش نمیشود. بینو سری گردش ده. این تام راه دارد، از این برام راه دارد، از این برام راه دارد. دوستان عزیز، جای پارکوفکا دارد. انا همین آخرین پادز است. در اینجا باشد مغازه، جای اینجا مغازه. یک قسمت تای بینو در مغازه، از بیرون مغازه، از درون مغازه دارد. خانه فروشی دوستان عزیز در 6م ошона ана ҳамин тиреза ҳаст. аз ин бар аз ҳамин тиреза аз тарафи пушт ҳам тиреза дорад. дӯстони азиз, ҳозир аз пеши хона меравем, даруни хона медураем, аз лифташ бо навора сар мекунем. хоб дӯстони азиз, ана ба 6м ошона баромадем. ду то лифт дорад, ҳар ду лифтҳо кор мекунад. дӯстони азиз, я то грузовой, я то лифтовой. ростаки аз тарафи падез мебараем, аж дубар хона мешавад. дӯстони азиз, хона ростакиаш бошад, тарафи лестница роҳ аст. хонаи фурӯши мо ана ҳамин хона аст. дӯстони азиз, бисмиллаҳи раҳмони раҳим медарем ба даруни хона. саломат бошед. ана нигоҳ кунед дӯстони азиз, як коридор мешавад. хона полни сафед кардагӣ, классический рангбор аст. як коридор аз пеши хона якум дар хона мешавад, дуюм хона, инҷо санузел, як хонаи дигар инҷо, се дар хона кардагиам. дӯстони азиз, аввалан ростаки аз ана ҳамин хонаи якум сар мекунем. се дар хона 70 квадрат. якум хона ана ҳамин аст. дӯстони азиз, як балкон дорад. балконда ду тиреза. ин пеши калцавой ам. дӯстони азиз, калцавой аз ин бар бошад, роҳи Ҳисор аст. тарафи Зарафшон, тарафи Ҳисор тараф бошад, тарафи Зарнисор. خب дуюмги хонаро мебинем. зали калон. хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, дар инҷо як монитор атаплен дорад. атапленаш кор мекунад. дӯстони азиз, потолок шам фигура, кондисионер навзардагӣ, тирезаҳош ҳама аз тарафи бародар. ҳаво чӣ хел аст? гарм аст? хоно калон аст. дӯстони азиз, дари дигараш ҷои санузел гуфтем.
потолокш пластик, поли ҳавохона ва ҳуҷҷатхона. хоб, хонаи нишаст, хонаи сеюм ана ҳамин аст дӯстони азиз. дар ҳисоби кухни буд, аммо хона кардагиам, кухниро балкон баровардагиам. як хонаи калон отоплени, монитор, вайфай, ҳама чи аст дӯстони азиз. ана кухни дар балкон аст, балконош калон аст дӯстони азиз. кухни дар ту стиралка дорад. ана ин трезаш бошад, аз тарафи ва двор нигоҳ мекунад дӯстони азиз. аз ин бар роҳро нигоҳ мекунад, аз ин бар бошад таи падеза нигоҳ мекунад. дар таги падез як мағозаи дигар аст дӯстони азиз. бениҳоят хуб аст, трезаҳо аз ду тараф ду паҳлӯро нигоҳ мекунад. хонарам ремонташ нав ремонт аст, ремонти хуб аст. як бор дигар такрор мекунем ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Сино, Зарафшон, кӯчаи Нусратулло Махсум, бинои 14 пошона, хона дар 6 пошона қарор дорад. се дар хона 70 квадрат. нархаш бошад дӯстони азиз 870 000 сомон. боз муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. занг мезанед, номерои соҳибмулк 915 01 10 WhatsApp. ягон мошини то 100 000 бошад, алиш болои сум вариантам дорад. WhatsApp ҳам дорад, занг занед, маълумоти бештараш соҳибмулк медиҳад. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар комментария хонаро баҳогузорӣ менамоем. мағозаи фурӯшӣ дорем, дачаи фурӯшӣ дорем, хонаи фурӯшӣ. дар номерҳои 915 61 53 53 муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем. нафароне ки арендарам доранд, иҷора метиҳанд хонарам, ҳатман номерҳои мо занг занед, кӯмак мерасонем, реклама мекунем дӯстони азиз. хоб, раҳмати калон барои диққат. дар канал обуна шавед, лайк кунед дӯстони азиз. то навори оянда.